Привет! Отправляйте деньги своим родным и близким из России в Таджикистан вместе с Тинькофф и Душанбе Сити без комиссий. Сони ҳамун чимкастуми нав гирифта будам ку, ҳамун ки рафтам, уже ҳама фаҳмиде, нархаше, материалаш уже оригинал будагиш маълум шуде, уже ҳама фаҳмид. Зӯр буд, девай? Сон тӯй нағз гузаштми? А, тӯй зӯр гузашт. Аз ҷӯрдомод биромдиму, сон тӯй рафтим, тӯйхона ба. Аку усул каросим гу. Келини намедонам, дугонашми ё бучашми ё ягон холашми мана шинохте омда. Ин шумо ва юморист ку, якта анекдот гӯед, небошад, мучӣ мекунам, мегӯяд. Гуфтам, ин чӣ хел? Гуфтам, ӯста рафтаму худама авора кара усул усул кунам, агар бо ёфт омад де. Ё якта анекдот гӯед, набошад, мучӣ мекунам, мегӯяд. Гуфтам, бо худама нашундагӣ бигирифтаму ӯста рафтам, агар бо омад де. Бо омада, ё якта анекдот гӯед, ё якта мучӣ мекунам, гуфте. Гуфтам, ҳайрон шудам, хел одамоям айда дидиме. Хел ҳозир одамо шудагия, шарму ҳаёшам нест. Нагӯ, нест, умуман нест. Шумо сани кадом анекдота гуфтед? Ман ку мобайни тӯйба анекдот намегӯям ку. Музыка баланд уҷа намешунавам. Дорухонаи Ёсин М хоҳони саломатии шумо.